Avval yakun ko'rik odam boyad bisyortар qapar, hamon чизе быстрый деньги дает. Оборачиваемые деньги. Краткосрочный доход. Дуруст? Ана, хамон краткосрочный доход ба 60% пула мундан дар кор. Ин маслиҳат миллионер мекунад шумоя. Агар ки роҳи инвестора интихоб кунед ага 60% ҳамин маблағе ки шумо инвестиция мекунед, фақат денежный поток барафтанаш дар кор. Ҳамон соҳае бе ки ҳар моҳ ёки ҳар рӯз шумо ба камакакам ки бошад даромад овардан гирад. А 30% инвестиция кунед, уже средносрочные деньги. И мы мегем краткосрочные деньги, 30% средносрочные деньги, 10% долгосрочные деньги. Мисол, нигоҳ кунед. Мана ин 60% ҳамоне ки ҳар рӯз пул мебиёрад ёки ҳар моҳ. Мана нигоҳ кунед. Ҳамин пулатон байни чанд қабак гашта омаданаш дар кор? Байни 4 моҳ то 12 моҳа. Мана мисол ман $100,000 инвестиция кунам ага, в течение сола ҳамин пул гашта омаданаш дар кор. Мисол ҳамин $100,000 ман инвестиция кунам, ин дераш 12 моҳ. Ин мумкин 5 моҳ ба гашта мебиёд, мумкин 6 моҳ ба гашта мебиёд. Чотки стратегия. Мана ҳамин капитали ман бага ки $1 миллион бошад, ман бо 600,000 гуҷорой кунам. Именно ҳамон ҷое ки стабилна оборот мебиёд, в течение сола пул гашта биёд. Пул набуравад ягон ҷой дига. Гашта биёд.